ҳафтаи гузашта 14-15 ҳолати муроҷиат аз бемории мавсимии диарея дар маркази табобати рақами 4 ба қайд гирифта шудааст. Ин маълумотро Насиба Самадова, духтури оилавии ин марказ, дар суҳбат қайд намуд. Бемории дарунравӣ ё худ диарея асосан дар фасли баҳору тобистон авҷ мегирад, ки сабаби асосиаш ин риоя накардан ба тозагӣ ва қоидаҳои гигиене, ношуста хӯрдани мева ва сабзавот, истеъмоли хӯриш ё хӯроки вайроншуда, тағйирёбии боду ҳаво мебошад. воридоти зиёди меваву сабзавот ва муҳлати истеъмолаш гузаштаи маҳсулоти хӯрока омили дигари пайдоиши ин беморӣ аст. бештар гуфтам мумкин ки дар ҳама синну сол бохӯрдан мумкин, лекин дар кӯдакон бисёртар ва дар кӯдакони то синнашон то 5 сола хавфи зиёд дорад, барои эшон саломатиашон хавфи зиёдтар дорад. нишонаҳои асосии ин беморӣ дар баъзе нафарон аз таъби баланд ва қай кардан оғоз мешавад. Насиба Самадова, духтури оилавии маркази саломатии рақами 4, дар суҳбат гуфт, ки сабаби асосии пайдоиши бемории дарунравӣ мавсимӣ аз зиёд истеъмол кардани тармева ё сабзавотҳои дар ҳолати ғайритабиӣ пухта расида мебошад. зардолу, олу, тарбуз, бодринг, помидор имрӯз дар бозор фаровон буда, яке аз омилҳои пайдоиши диарея дар кӯдакон ва калонсолон шуданаш мумкин аст. дар ҳолати пешгирӣ нашудан ё ба табибон муроҷиат накардан, дар кӯдакони хурдсол диарея худ дарунравӣ муддати дур дароз давом карда боиси пайдоиши дигар бемориҳо мегардад. диарея метавонад ҳатто кӯдакро нобуд созад. хатар ҳаст, чунки аз ҳисоби он ки дарунрав мешад, оби баданаш хушк мешад, оби баданаш ки хушк шуд, то рафт ҳолаташ вазнин мешад кӯдака. барои ҳамин аз дарунравӣ ҳолати кӯдак тез вазбин мешад. барои кӯдакон чӣ? барои кӯдакон ҳатман ба духтури оилавӣ муроҷиат кардан дар кор, то омадани духтури оилавӣ аз маҳлулҳои тайёр дода шуда, ки порошок дода шудаги ва ригидрон мегӯем, ҳамон ригидрона 1 литр оби ҷӯшиба тайёр карда истода, оби ҷӯши илиқба тайёр карда истода, ҳамона гӯё ки дробна мегӯем, дам ба дам дода истан, ҳамона бо қошуқча дода чӣ кунанд, агар ҳамна ёрдам мешад. табибони тибби оилавӣ мегӯянд, ки роҳҳои пешгирии дарунравӣ ё худ диарея риоя накардани қоидаҳои гигиении шахсӣ мебошад. дар баъзе ашхосони калонсолон ин беморӣ зудгузар буда ба иммунитети шахс низ вобастагӣ дорад. Насиба Самадова гуфт, ки бемории мавсимии диарея монанди ба вируси COVID-19 дорад. яке аз омилҳои монанди ин беморӣ дардисар буда, дар ҳолати гирифторӣ ба диарея таби баланд мушоҳида мешавад. ҳамчунин дар ҳолати муроҷиат накардан ба духтури оилавӣ харобшавӣ ё худ набудани иштиҳо дар инсон мушоҳида мегардад. духтури тибби оилавии маркази саломатии рақами 4 аз роҳҳои пешгирии дарунравӣ ҳарф зада гуфт, ки ҳангоми мушоҳидаҳои чунин ҳолат аз нӯшидани об парҳез карда, доруҳои зидди дарунравӣ истеъмол намуда ба духтури оилавӣ муроҷиат кардан лозим аст. роҳҳои пешгирии бемор ин гигиена ба нигоҳ кардан, беҳдошт ба нигоҳ кардан, меваро шуста баъд додан, он меваҷот, он чиҳое ки дер боз истодааст, мисол зардолу буд ё ягон ваи дигар буд ки уже кӯҳна шудагӣ надодан, ин холодильниканда буд ё ин чиба буд, серано вай ба микробо афзоиш мекунанд. барои ҳамин тару тозаша гирифта додан, ба ҳаракат кардан, нағз шуста додан, ин пешгирӣ вай ҳамин чӣ мешавад. боз ваи сева ҳамин хел ҳай ки баъди тармева об додан ё ки вай додан мумкин не, ки ҳамон он ягон микробе ки вай дорад чӣ мекунад, он шираи меъдае ки дар ваи меъдаи одам ҳаст, ҳамон қобилияти несту нобуд кардани бактерияҳоро дорад. агар ки анҳамон тармеваи ҳам то худаша хӯранд, аввалош об нахӯранд, гӯё ки анҳамон ширая обкадӣ омехта накунанд, агар ҳамон қудрати бактерияҳоро нест кардани ҳамин шира баланд мешавад, вай мумкин ки дарунрав нашавад. таъсири баланди офтоб низ метавонад ба дарунравӣ оварда расонад. Насиба Самадова афзуд, ки бештари кӯдакони то 5 соларо падару модарон аз гармии баланди офтоб бояд эҳтиёт кунанд. ҳамчунин гармии баланди офтоб на танҳо ба кӯдакон, балки ба калонсолон низ таъсири худро мегузорад. сари вақт ба духтур муроҷиат накардан оқибати хуб надошта ба пайдоиши дигар бемориҳо сабаб мешавад. бинобар ин дар фасли гармо ҳар нафар бояд ба пайи саломатии хеш бошад ва худро эҳтиёт кунад. гузориши Саид Мухтор Ҳусейнова, Насимҷон Раҳимов, барои барномаи иттилоотӣ Хабар.